марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё 2022 оғоз мешавад. Дастаҳо дар ин мусобиқот ба ду минтақа ғарбу шарқ ҷудо шуданд. Дар ҳар як минтақа 5 гурӯҳӣ тақсим шуданд. бозиҳои минтақаи ғарб дар 4 шаҳри Арабистони Саудӣ аз 7 то 27 апрел доир мешаванд. Истиқлоли Тоҷикистон ки соли дуюм пайҳам аст дар ин мусобиқоти бо нуфузи қоравӣ ширкат мекунад, дар гурӯҳи А бо дастаҳои Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ, Ар-Райяни Қатар ва Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб рақобат хоҳад кард. бозиҳои ин гурӯҳ дар шаҳри Риёз доир мегарданд. биёед каме дар бораи ҳарифони Истиқлол ба шумо маълумот медиҳем. дастаи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ғолиби феълии Лигаи Чемпионҳои Осиё буда, яке аз серҷоизатарин бошгоҳҳои Саудӣ ба ҳисоб меравад. сармураббиаш Рамон Анхел Диаси аргентинӣ мебошад. тибқи иттилои таҳлилгарон, Ал-Ҳилол дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор дорад, зеро дар ҳама мусобиқаҳои дохилии Арабистони Саудӣ пирӯз мегардад. ҳамзамон Ал-Ҳилол барои ҳимоя кардани унвони қаҳрамонияш имсол баромад хоҳад кард. ёдовар мешавем, ки ин дастаи пурқудрати қораро Истиқлоли мо дар марҳилаи гурӯҳии соли гузашта бо ҳисоби 4-1 шикаст дода буд. бошгоҳи Ар-Райяни Қатар дар мусобиқаи Лигаи Ситораҳои 2020-2021 Қатар мақоми сеюмро касб намуда, рӯхати марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳоро ба даст овард. ду маротиба дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Конфедератсияи футболи Осиё дар солҳои 2005 ва 2007 иштирок намудааст. ҳарифи сеюми дастаи Истиқлол ин Ал-Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб мебошад. Ал-Шарҷа дар мусобиқаи Про Лигаи Аморот зинаи 4-умро касб кардааст. дастоварди баландаш унвони қаҳрамонии Амороти Муттаҳидаи Араб дар соли 2018-2019 мебошад. Космин Олерою аз Руминия сармураббии даста мебошад. бозиҳои аввали ин гурӯҳ 8 апрел доир мешаванд. Истиқлол дар даври аввал бо Ар-Райян вомехӯрад. дар гурӯҳи Б минтақаи ғарб дастаҳои Ал-Ҷазираи Амороти Муттаҳидаи Араб, Ал-Шабоби Арабистони Саудӣ, Мумбай Сити Ҳиндустон ва Эйр-Форси Ироқ шомиланд. Мумбай Сити имсол қаҳрамонии кишвари худ шуда бори аввал қувваи худро дар ин мусобиқот хоҳад санҷид. бозиҳои ин чаҳоргона ҳам дар шаҳри Риёз сурат мегиранд. гурӯҳи С ки бозиҳояш дар шаҳри Ҷидда доир мешаванд, Фулот Хузистони Эрон, Шабоб Ал-Аҳли Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб, Аҳали Туркманистон ва Ал-Ғарофаи Қатарро ба ҳам меорад. Аҳал бори аввал Туркманистонро дар Лигаи Чемпионҳо муаррифӣ мекунад. Фулоди Хузистон ки дар мусобиқоти дохилии Эрон чандон муваффақ нест, мисли дастаи Сипоҳон ба ҷои бошгоҳҳои Истиқлол ва Персеполис ба ин мусобиқот роҳ ёфтанд. ёдовар мешавем, ки Персеполис ва Истиқлол бо сабаби нагирифтани иҷозатномаи ширкат дар Лигаи Чемпионҳо аз ҳаққи ширкат дар он маҳрум шуданд. дастаҳои Ад-Дуҳайли Қатар, Сипоҳони Эрон, Пахтакори Узбекистон ва Ал-Таъвуни Арабистони Саудӣ дар гурӯҳи Д ба ҳам меоянд. Ад-Дуҳайли Қатар ноиб қаҳрамонии Лигаи Ситораҳои Қатар буда, яке аз буҷаҳои калонтаринро миёни дастаҳои қатарӣ доро аст. ду карат финалисти Лигаи Чемпионҳои Осиё Пахтакори Узбекистон мавсими қаблӣ натавониста буд аз гурӯҳ барояд. имсол кӯшиш мекунад иштибоҳи худро ҷуброн кунад. Ал-Саддиқ Қатар фаворити гурӯҳи И мебошад. ин даста ки пас аз рафтани Хави ҳамакнун сармураббиашро иваз кардааст, бо тимҳои Ал-Файсали Арабистони Саудӣ, Ал-Ваҳдати Урдун ва Насафи Узбекистон мубориза мебарад. ҳамин тавр 8 апрел рақобатҳо дар минтақаи ғарби Лигаи Чемпионҳои Осиё шурӯъ мешаванд. бояд тазаккур дод, ки ғолибони гурӯҳҳо ва аз ҳар як минтақа се дастаи дар зинаи дуюм ҷой дошта бо нишондодҳои баландтарин ба марҳилаи навбатии мусобиқот роҳ меёбанд. телевизиони варзиш ҳамаи бозиҳои ин мусобиқаро бо ширкати Истиқлоли Тоҷикистон мустақиман намоиш медиҳад.